Салому алейкум, бародаро, хуш омадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк занитон, подписатсия фаромӯш накунтон. Подписатсия барои он ки ҳама видеои хонаҷои фурӯхтаги замин, ҳама чиз мебурад рӯи экранатон. Подписатсия кунтон, бародаро. Аммо подписатсия, лайк фаромӯш накунтон. Ана ин акоманда 13 микрорайон Лабеки Каналба, хонаи фурӯшишонай ҳавлӣ. Мана як дар хоначиша блоки замондагӣ. Ин хони калон сохтагӣ, ин магазин. Пишти магазинан ин ҳавлиай. 6 бех дарахташай. Я 4 бех дарахти калон, 2 бех олуча. Документош ҳамаш нағз, ягон проблемагиш нест. Обаш мисол ми каналана қариб ки ин пастани обаш мешад, амин ята насосчи пафта монидам, ягон вашти мондам. Об ҳай, оби нароб. Ана аку тошни адресши гум кӯчи Навобод ки буроитон, агар рост боло ба канал мешад. Аму канал дасти чап банед, дасти ростанда хона. Дасти ростанда якум хона. бо ёнка саволотон бошад, телефон, номери телефон екрананда ҳай, телефон мукунтон, бо гапу коротона мукунтон соҳиби хона худашон ки хона дорои 6 сотиқ замин. Як дар хоначиша блоки карамондагӣ. Ин пишташ бо пишти хона ра, бо ин тарафам ра, ҳисоби углавои хона. Нархаш 260 000 сомон бо арзон мешад иншоалло. Мана бо худотон соҳиби хона ки савдо мукунтон албатта. Мана ин канал 10 метр, хона 10 метр канал. Мана ин канал, бародаро. Инҷа мана 13 микрорайон, инҷа болоки канал. Мана ин канал. ин каналонда об мешад ҳама вақт. Мана ин ҳавлӣ, мана ин канал 10 метр фарқшай. Мана ин пеши магазин, ин пишти ҳамин хонаҳо ҳай, инҷа ёнашанда. Мана инҷа магазини Новпура, инҷа магазин шудааст. Магазини калон. инҷа магазин, пишти магазинада ҳамин хона, якум хона. Пишти ҳамин магазин, якум хона. ҳамин ҳавли фурӯшӣ. барои дастгирӣ якҷон ташаккур. Як бор дига стоп кунтон, лайка занитон. Барои дастгиритон миннатдор.